салом алейкум ба ҳама подписчикои канали Абдуллотинҷи, ба ҳама мардуми ғариб, хубе, созе, боше ҳама одамое ки канали моро дастгирӣ мекунед ва комментариҳои беҳтарин менависед. Рости бисёриётон мегуфтед ки фақат аэропорт омадед ва дар видео мекунед, аэропорти Внуково омадем, штобе ки шуморо навои билет хабардор кунем. Имрӯз аэропорти Внуково, якта рейси Қаршия, якта Бухоро ва якта дигар душанбе ки Внуково самолёти ютер душанбе парвоз мекунад, як ҳафтада як бора ки нархиш 19-20 ҳазор ва кадоме ки наздик боша у билетгирӣ биёями аэропорт худаш апашкои тоҷик касаи панҷум апай зарина, касаи 22 апай сайёра якум этажда метавонед ки билетона арзонтар бигирен. ва Бухоро инҷа даст тӯйкаш чиқад мебине регистратсияш я саат пас иншаллоҳ сар мешава 11:30 парвоз мекунад, 6 бояд сар мешид, камтар дадеш кашидаги соатои 8 сар мешава. ва чӣ гуфтанем, ҳай нарх навоз ютер арзонтарай, лекин дар як ҳафта як борай ва айдамадед ва сомонаи парвоз мекунам ва ам ай 21 ҳазор. ҳай ҳар кас ҳар хел мегирам, касаи 88 биомадед дигим гифта аэропорт амадед ва касаи 88 мефурӯша ва дихтирспоришам ягон ҷои қинди надора. Яъне мехудеш вақте ки фуромаден дигим этажда мефурӯе, а якум этаж бироен боромаден дасти рост бирен худаш знакош задагие ки ҷуда дихтиршам меспуре. Ассалому алейкум ака. баландтар гавзан бонаган ки паснаи хуби тенҷи нест ака хизмат кард, хизмат мекунам бачаҳои кӯчиста дастгирӣ мекунам. боша билети нафаҳмӣ нофаҳмоӣ бошад кӯчиш мекунам. гап нест акаҷон, якада билети Бухоро гирифтем 5000 рубл. вообще муспет кардем ва ҳар кас ҳар хел гирифта бидан одамое ки 6000 бидан одамое ки ба программа хардагиям 5500. хай мешава хали папал мешава ки ҳами рейси меёда ҳаста одаме ки 8000 кардаги билета хали ҳолатонам мешава. ва ба ҳар ҳол барои одамое ки дурдаянд мақсад номроя дар комментария метмонум метавонед ки занг бизанед, паспортро рӯй мекунед, касот билеторам мегиред бе ягон проблема. ва акаҷон чӣ гуфтанем мардуми тоҷик, мардуми ғариб дар ягон чи ҳамаша ягон бошад вотнам аз сари болам ҳама каса ба ватан баргам. ози худат Бухоро мери, ай Бухоро иншаллоҳ мошин таксикади то паиса хай ихтисоршам ягон кузине дастада теоршам ҳамаша инем хали гап хавай нав хай вобшима ки ҳар кас ҳар фикр дора, ҳар кас мехоҳад ҳар саволда ҷавоб биёва, лекин ягон ҷои чиш нест метавонед занг бизанед, пурсед зайни бошем бо занг бизанед ҷавоб метавонед боше. ва як чиз дигар ногуфта намона ки вақте ки аэропорта медуроем ба ҳар ҳол документ проверка доранд, аки ранги пешинаневу 50 дар 50 баъзеоша проверка мекунам, баъзеоша не, штобе ки разчётишам бигирен. ва як чиз дигар ки ами бародар билети термиз харидагӣ буд, обшим як касаш занг зад гуфт ки дар аэропортш хай може чешидаги даст рафт менишида ва ҳамаи одамошона ами одамое ки термиз буданд қаршида мондан, чун инҷа стойкаи регистратсия қаршиай одамое ки термиз гирифта буданд, агар хоҳанд автобустай то термиз намебаранд, агар хоҳанд қарши худаш регарда наздика айрегар мебироянд. ва салом алейкум акаҷон, хуби тенҷи билета чанд қа хариди ака? билета 800 гирифтем. 800 билета як 4 рӯз пеш. 4 рӯз пеш. агар термиз гирифтем ки хеле чиз ма айронбору айрон шидам бо ин такситон бо ёрдам кардем. не хали хали раҳоша нишон додем ки через киҷо мераиш кардем. бале хали ҳолата мешавад. ва подписчиком да мардуми ғариб да мардуми тоҷик да ягон сухан мекардӣ бо беҳтарин мешид. ҳамин ғарибо акмо хонам ғарибем мақсад ҳам субҳ саломат ба пеш гап нест ба пеш фарзандо ҳама бурам комиссия подписаться лайка шата хати гап нест акаҷон раҳмат ба ин брат да мисол ки хела мисол давозав кард хозона букард. саломат бошед. рӯи сафед акаҷон майли салом алейкум акаҷон, хуби тенҷи барба билети Бухоро дорӣ? чанд қа хариди билет ака? 6500 ай киҷо? ай ҳами аэропорт худаш кадом каса ака? касайда ай штобе ки биёянд ай любой касаш метавонад ки биёянд ва духтарш аз хурди саъда теорши ягон хунди нофаҳмоӣ надошт.
همش سر کنیده انشالله که اوزی رجیستراسیا سر بشه و مردم غریب مردم توجید یکون سخن یکون شناسا دا و بهترین او دورم سخنو اکا جمشید لایک از آدم بگیره خیلی با مو روی صفحه شما همینجا که که درومن کانال یکا دا پاکستان چکنه شلو با هم ریالو کامش سوزه اینا خونه را موشه نومروش هسته هم جامعه مونا اینا خطی هم یکا زنگ علوقه خانوتون با خدا خواهی زنده باشین باشه مردم توجید هم بسیاره اگون جوی تنظیم نداره نه اسات خوی زدی بانشارا همین از زنگ زنین شلو با هم ریالو کرو را بود نکنه یا شما در روی صفحه در کنم خوش